Rahim Production. камера гирона о рафтаи сайзапис. салом алайкум дӯстон, инак тамошобинони азиз, мо ҳузур дорем дар ноҳияи рӯдакӣ дар беморхонаи рӯӣ. ҳоло мерем савол ҷавоб мекунем. рафтем. Ассалому алайкум. Сардухтур дар кабинет чая? Кабинет чая духтур дар курай. Кадом чай? Нишон битем. Озбек. Машинам замоним. Яқашы кызын дар катрай. Кабинет чая духтур. Ақылами. Мен ақылами. Ақылами. Киял. Бия хулагам. Бача, ма дар кабинети сардухтур дар кора. Ман нишон ту мехӯред? Иси рафтаси нишон мехӯм, меги куҷо дар? Роз гаштаргу ман мебиё. Бия ақилам биё. Бача, кабинети сардухтур мада дар кора. Кабинет сардухтур нишон ту. Бия биҷа. Кабинет сардухтур дар кора. Хохи. бача тезиш биги сиёнка рафтаиста иҷо. Маз. Биё қадма биё. Адашки. Ина кабинет сардухтур. эҳсон, нахоя одамои солим а як девона пурсем. Ман хумон ку дар беморхонаи рӯҳӣ дар. Ко бия ҳами дар дуроя. Надро, дар кол мекунам. Битон. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум битон. Хайдар қадаматон мурам битон. Духтурҷон, вай канали Rahim Production омадаги. Хуш омадитон битон. Ман ҳамашинтон. Бачаҷон хуш омадитон. Акадон канал гуфтӣ? Ай Rahim Production. Қадаматон сарқашинтон. Духтурҷон, агар вақти шуморо нагирем, мо як каме аями дар бораи бемориҳо маълумот медодем мода. Хуш тамом. Шинтон. Зинда бошакад. Шинтон. Ҳозир ҳамеша газада мемонем. Кори киндашни. Шумо канали куҷон гуфтед? Ай канали Rahim Production. Rahim Production ми? Бале. Дирӯз якта омода буд, Rahim Pro гуфтани, яктикта омода буд. Вай кас бачи нафт аст, оператораш Эҳсон буд аст. Эҳсон. Бачи нафт, шинос шумо ҳар ҷака додар мекунед, чӣ мемай? Вай додари Rahim ай, бале. Бисёр инсони нафт аст, омад вай кар якта барномача кар, як дута давлеша санҷидем, я 500 скидаб рафт. Беҳад инсони нафт. Шумо ман акум насиб бошад, як чиним чӣ вай мекунед, тамомтуми? ҷои новозшоша бурда партия майлаш ми гамман ба гам мераса абуло занзада ман ҳамра духтурҷон, вақти шуморо мо нагирем хай. Ҳами каме дар бораи ҳами бемориҳо, дар бораи касали рӯи инҷа беморхона рӯи ку дар бораи беморӣ бале. чиз шумо ба маълумот дар кор, дар бораи чиз вай дар кор? Дар бораи ки мисол бемории рӯҳӣ ҳастанд. Шумо яъне ки барномаи ҷамъбастаи ҳафтатум вай дар бораи шифоёфтагон. Бале. Ба кадом сабаб шифо меёбанд, чӣ хел кардан? Таҷриби кори моя шумо вай кардан дар кор. Бале. Хуш. Ин чӣ ном доша ин кас? Ин Эҳсон. Инам Эҳсон ми? Ду ҳамкун ҳардуши Эҳсон ми. Байҷон, анакун шумо савол титон, ман ҷавоб диҳам. Шумо саволатон чиз буд? Чӣ хел таҷриби кори кардед ҳамин бемории рӯҳияш табобат карда гусел мекунед, экзамен мегирем. Ба кадом сабаб, ба кадом чӣ шифо меёбанд? ҷавоб диҳам. Тайёрми шумо? Ман тайёр. Шумо тайёр? Хай духтурҷон, ин ҳай дар иҷа беста. Запис мекунам. Бале. Шумо марҳамат. Рафтем. Духтурҷон, шумо мегуфтед ки мақсад касали рӯӣ ҳастанд. Беморанд. Аммо бемор ба кадом сабаб шифо меёбанд? Хуш. Бинандагони азиз, хоҳари муҳтарам, салом аввал арз мекунам ба канали Rahim Production. Хуш омадитон. Сипас, яъне шумо гуфтанӣ ки мо чӣ тавр касалиҳои бемориҳои рӯҳия табобат карда шифо ёфтанашона чӣ хел мефаҳмему гусел мекунем. ҳамтуми? Ин хел ки бошад, таҷриби мо личини мекунем,
нағз нигоҳбин мекунем, ҳамеш нағз ки шуд бемора санҷишба мегирем, охир ба экзамен мегӯм русишкатӣ. ҳамуна экзамен мегӯрем, экзамен ба гузашт мо вай каса ҷавоб медиҳем. Экзамени мо масалан мо як ванная приоб мекунем, ванна астку, ҳамон. ҳамуна якта об ванна дорем лабораторни. ҳамуна приоб мекунем, як стакан мемонем, ҳамту стакана мемонем, баъд ҳамин ту қошиқча мемонем. баъд месанҷим даркун ва ёя. Кани ҳушёр будегиша, кадомиш сол шудегиша. баъд мегӯем ҳамуна ванная обаша холӣ кардан дар кор. ана касе ки агар ҳамин қошиқча кати холӣ кунад, яъне саломатиш бад, чун вай лёшка кати. Яъне вай ҳамон лёшка кати холӣ кардан намешавад, ку вай саломатиш бад. Акун агар ки бақал кати холӣ кунад, яъне ки бемор шифо ёфтагӣ, ҳа? яъне ки шифо ёфта ҷавоб метиҳед мера, ҳамин хел? нафаҳмед, як бори дига гӯтон. Масалан ҳозир шумо гуфтед агар қошиқча кати мақсад холӣ кунад, састанаш нағз не. Бемор. агар бақал кати холӣ кунад, яъне састанаш нағз, бемор шифо ёфтагӣ ҷавоб метиҳед мера. ин фикри одами солим, фикри шумо. ҳа, яъне ки бемор шифо ёфтагӣ, яъне фикри ман. Шумо фикрасед? охир ҳозир мақсад қошиқча гуфтед шумо, агар бақал кати холӣ кунад, яъне ки шифо ёфтагӣ бемор. шумо подозрение баку? Акун шумо гуфтане ки шумо мешудед ҷои баёнба бақал кати холӣ мекардед. Сайёраҷон? Сайёра! вай эҳсонҷон, шумо бақал кати холӣ мекардед ё қошиқча кати? мода фарқш набуд. Сайёраҷон? ин ду каса рӯи хат багид беморои нав ино. ино як беморхони моваҷон кун. охир шумо бемор вайҷон, шумо я сардоратонам аму репродакт назар зад ваям личинит карад накун, личит карад накун шумоя. Шумо бемор будагӣ. Доктор, мо инҷа ба ягон сабаб наомадем, мо бемор нестем. шумо мегӯд бемор нестем, шумо акасари рӯи гузарондед ку. гуфтем ку қошиқча кати одами бемор, яъне вазъияташ вазбин. Хай? аз ақл вапше бегона. стакан кати оба холӣ мекардагинам, инам тожи девона, дуюм состояние степени. Ба оба чӣ хел холӣ мекунад? одами бо ақл ки бошад, оба аз вана на ба қошиқча, на ба стакан, балки ҳамон дана ки ҳамон ба вӯй мекунад, об худаш мебуравад. Чӣ? сағирои шумрӯе бо сагшона тарафи ман мекунанд. ҳозир бе ман биём нишонат метиҳам кати ҳамун сагат. ягон одам гапгузара зизетш метузем. Қош! Қош! Аморнисо апа биё. Аморнисо надорам, моҳнисонам дорам. мебаша апай моҳнисо забонам яки вашида одат карда. нағзед авсаҷо хубе. Ита ба қаҳр омадӣ? Чӣ тари сагай? бо чо кадай? ҳамун бачаҳотон аз саготон да ганда. Дина ман гузаштаста будам, сагтон тарафи ман кард, почама газида. Иқа ки диден дар хони ман шоҳарам неста, баъд дига ҳами саготон тарафи ман фастодан нагире. мебахши янга, ака шумо гандагӣ чӣ дар кор аки янга? оли бастан гандагӣ, анака гандагиро мебина. Ина бин бо да ҳамунҷа бачаҳот шиштиям, бо ҳози ягон зода ки бечораро фас мекунам, саги девонат бо мегаза. даҳшоб қачам бу сагпагид. оли бе ма суд дакати шумо. не янгаҷон бесе янгаҷон. ҳамин дар кор неста янга микорам. гӯш кунед янгаҷон. даста бигайдан. янгаҷон я дақа. ҳамсиё мефаҳмам. мо ина ҳози ҳамин кора ман ҳал мекунам. ҳамин як хеле мекунам, дар дили шумо ғараз намона. ҳамин чӣ меган? ҳаққа ба ҳақдор мерасонам. шумо ҳамин ором шавед ҳамсияҷон. ягон кас ҳуқуқи шумо поймон намекунад. хаяк бачаҳои беақл да. ёра моли адабшона метивам ҳамсияҷон. гӯш кунед ҳамсияҷон. ҳамин бачаҳои беақли ман сага фас додан, саг айпои шумо гирифт. ана ҳеҷ гап не. ҳозир ҳамаша ҳаққа ба ҳақдор мерасонем. ман ҳамун сага зада пеш карда мебиёрум. хада да ин пой саг мегазим мешин раст чо. Чӣ?